салом дӯстон, агар шумо шаби гузашта дар хоби роҳат монда бошед, пас хабари напанав барои шумо ҳамин аст ки Лео Месси ҷоизаи The Best-ро ба даст овард. Шояд ин хабар барои шумо нав ҳам набошад, чунки аз қабл маълум буд ки беҳтарин бозигари соли 2022 аз рӯи фарзияи FIFA маҳз Месси хоҳад шуд. Чанд рӯз пеш аз маросими ҷоизаспорӣ хабарҳо хеле зиёд шуданд ки ҷоизаи The Best-ро маҳз Месси мегирад. Ва аммо новобаста ба ин одамоне пайдо мешуданд ки ба номзадони дигар бовар доштанд. Барои мисол Карим Бензема ва Килиан Мбаппе ду ҳамлагари фаронсавӣ то охир умед доштанд ки ҷоизаро яке аз онҳо мегирад. Ҳоло аз маросими ҷоизаспории The Best натиҷагирӣ карда хабарҳои дигар ҳам ҳастанд ки донистани он барои ҳар як мухлиси футбол муҳим аст. Барои мо бошад муҳим дастгирии шумо тавассути лайк ва обуна шудан ба канали мо. Дӯстон, футболи аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолиби интизор мебошад. Дар серия А дербии турини байни Ювентус ва Торино, Манчестер Юнайтед дар Кубоки Англия бо Вест Хэм вомехӯрад. Бозии асосии ин ҳафта ки дар Кубоки Испания мегузарад, Реал бо Барселона рақобат мебандад. Кадом даста дар Эл Класико ғолиб мебарояд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тарафдорони футбол ба Мбаппе бештар бовар доштанд. Ба ҳар ҳол ин футболбоз дар ҷоми ҷаҳон натиҷаҳои олӣ дошт ва пеш аз он ҳам ҳуҷумкунандаи фаронсавӣ дар рафти соли тақвимии 2022 беҳтарин бозиро нишон медод. Мбаппе аз нагирифтани ин ҷоиза он қадар хавотир бояд нашавад. Бозигари ҷавон қисми бештари карьерааш то ҳол аз пеш аст. Ҳарчанд чунон меояд ки футболбози мазкур 10 солаҳо дар футбол аст, вале ӯ танҳо аз соли 2018 то ин ҷониб дар майдони рақобатҳост. Ҳамин тавр беҳтарин футболбози соли 2022 аз рӯи фарзияи FIFA Лео Месси гардид. Беҳтарин мураббии сол сармураббии мунтахаби Аргентина Лионел Скалони интихоб шуд. Дарвозабони беҳтарин бошад Эмилиано Мартинес гардид. Беҳтарин бозингар байни бонувон бошад Алексия Путельяс гашт. Ҳаяти Рамзиам интихоб гардид. Аммо як чизи дигар маро ва мухлисони Роналдоро нигарон мекунад. Созмондиҳандагони маросим ҳангоми нишон додани Криштиано аз он сурате истифода карданд ки Роналдо дар курсии эҳтиётӣ нишастааст ки ин сурат дар вақти бозии Португалия бо Марокко дар ҷоми ҷаҳонӣ соли 2022 гирифта шудааст ки дар он бозӣ португалиё мағлуб шуда аз турнир париданд. Бисёре аз мухлисон ҳамчунин ман интихоби ин кадро беэҳтиромӣ нисбат ба Криштиано мешуморем. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Бузхемаи 3-4 чунин бозингарон дар ҳаят ҷо гирифтанд. Дарвозабон Куртуа, дифоъгарон Кансело, Ван Дейк, Ҳакими, нимҳимотгарон Де Бруйне, Каземиро, Модрич, ҳамлагарон Мбаппе, Холланд, Бензема ва Лео Месси. Баъзеҳо изҳори норозигӣ аз он мекарданд ки бояд яке аз ғолибони Лигаи Чемпионҳо ҷоизаро моли худ мекард. Ин ҷо албатта гап сайри Реал Мадрид ва алахусус Карим Бензема меравад. Тарафдорони ин ақида ба суоле дода мешаванд ки чаро ғалаба дар ҷоми ҷаҳон аввалтар аз ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо дониста мешавад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Мақсади асосии роҳбарияти ПСЖ дар чанд ҳафтаи оянда тамдид кардани шаҳрномаи Мбаппе ба ҳисоб меравад. Айни замон қарордоди ҳамлагари 24-сола то тобистони соли 2024 амал мекунад. Дар он опсияи тамдид то тобистони соли 2025 вуҷуд дорад. Ба амал даровардани он ё надароварданаш аз худи ҳамлагари фаронсавӣ вобастагӣ дорад. Айни замон ПСЖ маҳз барои ба кор даровардани ҳамон бандҳо кӯшиш карда истодааст. Аз шаҳрномаи нави Лео Месси дида барои парижиҳо қарордоди Мбаппе нақши муҳимтар дорад. Ҳарчанд шаҳрномаи Месси тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад ва чунон менамояд ки пеш аз ҳама роҳбарияти ПСЖ бояд кори ӯро ҳаллу фасл кунанд, аммо аз рафторҳои босҳои парижиҳо маълум мешавад ки барои онҳо бозингари муҳимтарин Мбаппе аст. Фарз кардем агар яке аз шартҳои асосии Килиан барои мондан дар сафи ПСЖ аз даста хориҷ кардани Месси бошад, пас роҳбарият бо эҳтимоли зиёд ин корро мекунад. ПСЖ ба хотири он кӯшишу талоши тамдид кардани шаҳрномаи Мбапперо мекунад ки баъдан ӯро бепул аз даст надиҳад. Дар сурати нокомӣ дар ин масъала ПСЖ тобистони соли ҷорӣ Килианро ба бозор мебарорад. Харидорон аллакай саф кашида бо қопчаҳои пули худ омода ҳастанд ки Мбапперо ба тарафи худ баранд. Реал дар байни онҳост. Аз ҳама хандаовар он хоҳад буд ки агар Мбаппе бори дигар Реалро ба умед карда, пас он аз гузаштан ба Мадрид боз даст мекашад. Ин навбат дили Переси сину солаш ба ҷои расида аниқ тоқат намекунад. Агар Мбаппе ва Месси тобистони соли ҷорӣ аз Париж раванд, пас маросими навбатӣ дар Парк де Прес чеҳраи асосӣ боз неъмар мешавад. Агар фикр кунед ки Мбапперо бо нархи қариб 300 миллион ҳеҷ кас намехарад, хато мекунед. Мехаранд.
ашраф ҳакимӣ ба қатори футболбозоне метавонад ворид шавад ки ба таҷовуз ба номузи духтаре айбдор мешавад. Баъд аз курҳои Гринвуд ва Дани Алвес акнун ашраф ҳакимӣ метавонад ба толори суд равад. Гринвуд халол шуд, аммо Алвес дар кунҷи зиндон қарор дорад. Пеш аз инҳо Роналдо ҳам айбдор мешуд ва ӯ ҳам тавонист масъалаи худро бо хубӣ поён расонад. Неймар ҳам аз уҳдаи кор баромад. Тибқи хабар, ашраф ҳакимӣ аз 16 феврал бо як духтар дар Инстаграм шинос шуда навис мекунад. Пас он 25 феврал бозингари марокашӣ ба ин духтар таксӣ фармоиш медиҳад. ӯ ба хунаи Ашраф Ҳакимӣ ки берун аз шаҳри Париж аст омада онҷо вазъият аз идора мебарояд. ҳакимӣ бархилофи хоҳиши духтар ӯро мебусад, баъдан ба ҷоҳои дигари ӯ дастдарозӣ мекунад. Пас аз ин он духтар ба дӯсти худ занг мезанад. дӯсташ омада ӯро аз хонаи ҳакимӣ ба хонаи худ мебарад. рӯзи якшанбеи гузашта ҳамон духтар ба пулис муроҷиат карда гуфтааст ки ҳакимӣ нисбаташ чунин корҳои бадахлона бархилофи хоҳиши ӯ кард. вале ин духтар ки номаш оварда нашудааст аризаи шикоятӣ навиштагӣ нест. новобаста аз ин прокуратура аз ин масъала хабардор шуда метавонад аз он шавад. рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардан пули хуб ба даст оварданд. ба наздикӣ Лигаи чемпионон боз бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд ба ссилка дар описания буда даромада пул кор кунанд. Раҳим Стерлинг метавонад ба дастаи Арсенал гузарад. Бозингари англис пас аз ҳунарнамоияш дар сафи дастаҳои Ливерпул, Манчестер Сити ва Челси ба дастаи дигари топ гузарад. Арсенал тобистони соли гузашта ҳам ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ дошт. Дастаҳои шаҳри Лондон ҳам Челси ва ҳам Арсенал дар ҷалб кардани ин футболбоз хоҳиши зиёд нишон доданд. Стерлинг барои карьераи худ Челсиро интихоб кард. Шояд он вақт чунон менамуд ки ин интихоб дурусттар аст. Челси ба ҳар ҳол он вақт имкониятҳояш барои дастовардҳои бузург бештар ба назар мерасиданд. айни замон ки ҳолати Челси хеле ногувор аст, Арсенал мехоҳад Раҳимро аз онҳо бидузданд. футболбози номдор бар он андеша аст ки дар Челси ҳайф мешавад, барои ин метавонад ба Арсенал гузарад. тибқи маълумото Стерлинг ҳам зид нест то дастаи худро иваз кунад. инҷо суоле ба миён меояд ки Стерлинг дар Арсенал кадом мавқеъро мегирад. ӯ ки аслан дар канорҳои хатти ҳамла аст, бояд ҷои киро дар Лондони шимолӣ бигирад. бо эҳтимоли зиёд ӯ метавонад мавқеъи Габриэл Мартинеллиро бигирад. аз канори рост Букайо Сака ба ҳеҷ кас ҷо нахоҳад дод. Мейсон Маунт карьераи худро метавонад дар дастаи Ливерпул идома диҳад. айни замон байни Маунт ва Челси гуфтушинидҳо дар мавриди шартномаи нави ӯ нарафта истодааст. бозингари хатти нимҳимоя мехоҳад маошаш баландтар шавад. дар Челси айни замон ба масъалаҳои дигар таваҷҷӯҳ доранд ва кори Маунтро ба тобистон мондаанд. агар ин масъала ҳал нашавад, тобистони соли ҷорӣ нимҳиматгари англис ба фурӯш гузошта мешавад. Ливерпул ки дар ҷустуҷӯи нимҳиматгари нав қарор дорад, дар шортлисти худ ин футболбозро ҷо кардааст. дар Мерсисайд бар он андеша ҳастанд ки агар Беллингем аз омадан ба Англия даст кашад ва ё клуби дигарро интихоб кунад, пас Мейсон Маунт метавонад варианти беҳтарин бошад. дар маҷмӯъ Челси бояд ин футболбозро нафурӯшад. ӯ яке аз камтарин англисҳо дар ҳайати Челси боқӣ мондааст. барои мухлисон ин нақши муҳим дорад. ин мавсим натиҷаҳои Мейсон ҳам ба мисли кулли дастаи Челси хеле бад ҳастанд. 3 гол ва 2 ассист сатҳи воқеи ӯро нишон намедиҳад. ба ҳамин тамом, воридам ки эҷодкори ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.